ассалому алайкум азиз. дар бораи шеъри чӣ як бор гуфтам манидор кунед шумо мисраи шеъри муҳаммадиқбол догирӣ мегӯяд ки пешравии насрро дар ақибмонии мост. чӣ гуна пешравӣ дар ақибмонии мост? Дар он ҳолате ки мо илм намегирем, дар он ҳолате ки як зан ки босавод кишид ӯ зана мо санг додан мегирем. як зан ки босавод кишид мисли мисол модарои мо тоҷико дар ҳамин интернет доранд ку мисол пешравӣ карда истодаанд, мисол ки дар интернет маълумотҳо мегузоранд, равоншиносо ҳастанд, духтуро ҳастанд, дин аз бораи дини ислом мисол баромад мекунанд. ин пешравӣ дар дини ислом мешавад. бояд ки мо дастгирӣ кунем, барои ин ки пешравии насоро мека дар ақибмонии мост. вақте ки мо дар ақиб кишинем, занака бигем ки мактаб нахон, занака чӣ хона нешӣ, зана таълим надиҳем, ба чӣ гуна ӯ зан модар фарзанд тарбия медиҳад? чӣ гуна зан модар фарзанд тарбия медиҳад? дар арабо масъала аст ки зан чӣ аст? Мадраса аст. агар занро мо таълим додем, бидонем ки ҳамаи миллата таълим додем. бале, бинед ки аввалин касе ки имон овардагӣ буд зан буд, Хадиҷа радиаллоҳу анҳа. аввалин касе ки дар ислом шаҳид шуд зан буд, Сумайя бинти Ваҳб. аввалин зане ки мисол ки дар чиз ҳадис ривоят кардааст, Оиша радиаллоҳу анҳа модарамон. зане ки аввалин зане ки дар Қуръон номаш омадааст, ин ки аст Марьям модарамон ва ҳамсари Фиръавн дар сураи Таҳрим омадааст дар ояти охираш. бале, занҳо дар Қуръон бинед, ҳам зани Фиръавн омадагиаст, ҳам зани чӣ модари Исо алайҳиссалом, Марьям алайҳиссалом. барои ҳамин набояд ки занҳоро мо танқид кунем. чӣ мегӯянд пас занем, баъд айбҷӯӣ кунем ва дар баёшон ҳарчӣ нависем дар комментариёшон ки туи хелӣ ту баҳс кун, итак дандонот, поёни дандонот хеле, болои дандонот тария накунем. бояд хеле баръакс бояд ки мо чӣ кунем, дастгирӣ кунем ва хоҳаро, модаро бояд ки басавод бошанд, таълим гиранд. касе ки чӣ орзуи дорад ба озош бираса, орзуи духтара шикастан дар кор нестай. модар тарбиятгара хаста. модар ки савод надошта боша, кӯдак мисол пурса ки очаҷон ҷамъи 4 чанд меша, мактаб хондагӣ набоша, бачам намедонам, бара усу бозӣ кӯ. модаро бояд ки пешрафта бошанд. шумо ба ҷое ки нависем ки ба пеш одама хирсанд кунем, наменависем ба пештонаву гапои менависем ки хитонаи ҳаме ки чӣ нависем. шумо асли бистекам хеле дага ҷавонон намедонанд ки чӣ мехоҳанд, намедонанд ки чӣ гуфта истоданд. бале, ана мисраи шеъре бинед, дутта мисраи шеъре чӣ хел маънои чуқур дорад. пешравии насоро аз ақибмонии мост, ё ки дар ақибмонии мост. шақи қачи нест. як хонда будам дар як китоб ки ҳамин хеле гуфтагиаку дар як мисраи шеърш ку ин шӯрест ки дар ин даври қамар мебинам, ҳама офоқ пур аз фитнаву шар мебинам. ин дар ҳама аср будагӣ, охи дар асли мо нест, дар асли мо бадтара. мега духтаронро ҷангу ҷадал аст бо модар, писаронро ҳам бадхоҳи падар мебинам. ина мисраи шеъри Муҳаммадиқбол Лоҳурӣ. Муҳаммадиқбол Лоҳурӣ ин шоири вай покистоне, не ки форсизабон аст, аз Покистон, аз Лоҳури Покистон аст. лекин мисрои шеъраш аҷоиб мисро аст ки ба ҳаёти, ба тамоми ҳаёти инсонҳо чӣ дорад? Тааллуқ дорад. бале, барои ин савода бояд гирем. талаби илм ба мард ба зани мусалмон фарз аст. ҳадис пайғамбар омадааст ки талаби илм ба мард ҳам зан фарз аст. бин ки нед ки аввалин ояти пайғамбари мо нозил шуд, бихон гуфт, не бихон маънош чӣ кун? бихон, аз худ кун, дарк кун, биомӯз, аз бар кун. хеле ҳаматон азиз, худованд ҳамаи моро аз ҷумлаи шунавандагон ва амалкунандагон бигардонад. амин. зинда саломат, хонавод сарбаланд бошед.